салом алейкум мухлисони ММА, ба канали шеҳрмардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. барои ҳамкорӣ ва ё реклама дар ватсапи дар рӯи экран буда нависед. аввалин ҷанговари тоҷик дар UFC Нурулло Алиев аллакай дар амрико расид. ӯ дирӯз дар инстаграми худ як видеоро гузошт ки дар расми худ имзо монда чунин навиштааст: ман мехоҳам маблағи калон кор кунам ва дар байни камбағалон тақсим кунам. воқеан ҳам ин як ҳадафи хуб аст ва на ҳар нафаре ки соҳиби пул аст дорои чунин қудрат мешавад. мо низ бо ниятҳои неки ӯ якҷоя шуда умедвор мешавем ва боварӣ низ дорем ки ӯ дар як муддати кӯтоҳ метавонад дар ин организатсияи машҳури ҷаҳон шӯҳрат пайдо кунад. ёдовар мешавем ки Нурулло Алиев 24 феврал аввалин муҳорибаи худро дар UFC мегузаронад ва ҳоло рақиби ӯ расман эълон нашудааст. мо бошем ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем. Раҷабали Баёнов, роҳбари клуби Evolution Team Баёнов, дар як суҳбат бо шогирдонаш гуфт ки Фаридун Одилов 26 январ муҳориба дорад. бояд гуфт ки ҳафтаи гузашта Фаридун Одилов бо лигаи SEA шартнома ба муддати 6 моҳро ба имзо расонид. муҳорибаи ӯро бо кӣ дар ин лига дидан мехоҳед? дар комментария нависед. номи миллат шамил бардоранд барои ҳамин дар ҳаққшон ҳамавақт ба дуо бошед, дар ҳаққи давлати мо, дар ҳаққи ободии феҷӣ будани давлату оромии ватани мо ҳамавақт ба дуо бошед. дӯстони азиз, барои дархост кардани ин либосҳо метавонед дар ватсапи дар рӯи экран буда нависед. инчунин интернет магазини мо дар Telegram силкааш дар комментария ҳаст. даромада беҳтарин либосҳоро аз ширкати туркиёӣ дархост карда метавонед. хайр дӯстони азиз, ин буд видеои навбатии мо аз ҷаҳони ММА. обуна шуданро фаромӯш насозед. Production of